ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини Сумонаи Рахш ТЖ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависен ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба саи мо рӯй, мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунед, айн нархҳои мошинои мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ аст бадрон Opel Astra J аст ки светои сафед соли барои шуш 1998 соле ки судишураш бензини холияи мошин мегад, умуман газдаги нест. коробка механикаи мошин мегад, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, 1 сола ҳуҷҷат дорад, аккумулятори пачка, 4та баллонаи 80% мошин мегад, такси гаштагӣ нест. мошин мегад фақат ами чизои оилавӣ ки мегад ба кори худмон гаштагӣ тамом мегад, ягон такси гаштагӣ нест, газам задагӣ нест. не ки кондитсионер ва электропакет надорад бадон, яъне ки дарош ручная родной краска сафеда, салон тоза, мактафон ҳамаш кор мекунад. нархи мошин мегад арзона ка мегад, нархи мошин 26000 сомон. дӯстони азиз, бо муомила ҳам дорад, мошин мегад нахадва. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, Регарда. дута рақам дорад, рақамҳои мегафон аст, ҳар душ рақамҳои якумгина ва дуюмгина ҳар душ кор мекунад ва дуюмгина номшуда WhatsApp ҳам пайваст дорад, ҳар ду номерашон кор мекунад. мошин мегад нахаду сайстани. дигар маълумотои пурраша аз соҳибаш гиред, яъне Astra J арзон марама. мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон УАЗик 469 аст ки мошинаи советский соли барои шуш 1994 соле ки бензин газ ҳар душ кор мекунад, мега соҳибшон. объем моторша 1.6 литр гуфта соҳибаш, коробкаш механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. УАЗик мегад нахадва ки хелае ки дасти як одам нагашта мега соҳибшон. моторуш простоя газ бензин мега дорад, 94 сол родной краска, ина мехел баллонашам соза. нархи мошина мега 20000 сомонӣ гуфтесем, бо муомилаи хубам дорад. ин мошинам қарор дорад дар Рега, шаҳри Турсунзода. номерои мегафоншон аст ва номерои WhatsAppшон ҳар душон кор мекунад. кадоми шумо мехарем, бо муомилаи хубам дорад. ваз яъне ки УАЗик 469 нахаду. марама тамос гиред. агар шумо дамохали мошини фурӯшӣ хона, квартира, ягон техника, чизе ки барои фурӯхтан бошад, мехел метавонед ки сурат маълумотро рӯй, мо дар видеои оянда ин мехел эълонда рекламада мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон Mercedes-Benz C-класс ки сечка объемни соли барои шуш 1998 соле ки судишфурӯш дизел. объем мотор 2 литр, коробкаш механика, сайстани мошин мегад бениҳоят тоза, нахаду. хоб мошин мега объемника классика мегад, мошин электропакет, родной краска сафед, 4 диска, 4 баллонаи 80% дорад. мошин мегад нахаду аст, омада аз пеш бинен арзон када метием. нархи мошин 50000 сомон ки муомилаш дар назди капоти мошин 98 сол дизел, объем моторш 2 литр. ба кадом баъдоне ки хали сечкаҳои дизели объемне ки лозим бошад, рақамҳошон дар поини видео нависта аст. ин мошин бошад дар ноҳияи Конибодам қарор дорад. аз шумо хоҳиш мемонад ки лайкотона гузоред, дареқ надорем ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо чизе ки дорем силкаша подлиса кунем. мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон Opel Vectra аст ки соли барои шуш 1994 соле ки бензин газ ҳар душ кор мекунад. объем мотораш простоя 1.6 литр, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуб қарор дорад. ин мехел родной краска, мехели кабути савз аст, 4 калпак, 4 диска ва баллонои соз мега 60%, чихолои нав, магнитофон ҳамаш кор мекунад. 94 сол мошин мега дар ҳолати кори қарор дорад. нархи мошин мега 16000 сомонӣ гуфтесем, бо ягон сум муомила мекунем дар назди капоти мошин. ин мошин бошад дар территорияи Душанбе қарор дорад. будам баъдроне ки хали вектраҳои сози арзонтар сурух карда буданд, ина ба шумо вариантҳои хуб. агар шумо хали мошини хар бошед, дар комментари нависед чӣ хел мошин ба шумо дар кора, мо ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. фақат шумо дастгиритона фаромӯш накунед, лайкора гузоред. мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон Mercedes-Benz C-класс ки ятадига сечка объемни сиёҳ соли барои шуш
аз 1998 солае ки бензин газ сардаш кор мекунад. Авби мотораш простой 8 литра коробкаш механика срайсаи мошин мегӯяд нахаду беҳтарин объёмни 1 сола ҳуҷҷат 1 сола тонировка 4 таблони пачка мегӯяд аккумуляторшам мегӯяд навзадагӣ хадавои кадагӣ мотор коробка ҳамаш 100%. мошин мегӯяд ҳамаш губковат ҳамаш кадаги аста мегӯяд ягон камбудӣ надорад. дута электропакет яъне сечкаи объёмни классикаи бадро нахаду 4 диска 4 балонаи пачка ҳуҷҷат тонировка ҳамаш сӯрок дорад. нархи мошин мегӯяд 56 000 сомония бу арзон мешавад. омода аз пеш бинен муомилаи хуб карда метиҳем. ҳама ҷош кор мекунад мегӯяд мошин ҳама ҷош 100% 1000% нависта. ин мошин дар ноҳияи ёвон қарор дорад. номери телефоншон мегафон. кадоми шумо мехаред маромад тамос гирем. шашум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи бародарон Daewoo Lacetti аст ки светои серебристи соли барои 6 2007 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объём моториш 1.6 простой мегӯяд айзефира коробкаш механика системаи мошин мегӯяд нахаду мошин мегӯяд газ бензин кор мекунад 1 сола ҳуҷҷат дорад. моториш простой зефира хадавои кадагӣ балон мегӯяд нав аст. мошин мегӯяд тоза омода аз пеш бинен. сароқшон аз сум дар кора мегӯяд яъне ки мефурӯшад бо камтар дига муомила мекунад мегӯяд нархи мошин 24500 сомония ба дуняи 4 диска 4 балонаи нав дорад. хай чихел дизе салоншам тоза ҳама чизош кор мекунад яъне ки Daewoo Lacetti 2007 сол нархшам арзон намедонам ай чӣ сабаб бошад нархаш бениҳоят арзон ки 2007 солай 24500 сомонӣ. ин мошин қарор дорад дар шаҳри ҳисор. ина рақамҳои мегафоншон нависта кадом бардоне ки мехаранд аз ами рақамҳо пора маълумотша гирен. шумо дам агарам хали мошини фурӯшии хона замин квартира бошад сурат маълумотшо рекунем рекламада мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи бародарон бояд тайга аст Mercedes-Benz C-класс ки сечка объёмни соли барои 6 1999 солае ки бензин газ сардаш кор мекунад. объём моториш 1.8 литра коробкаш механика системаи мошин мегӯяд бениҳоят тоза объёмни классик серебристи 4 диска кондитсионер светира хел чизо радной аз худаш аст балон нав. маълумотҳои мошин бадро хеле кам аст бо як бор дига пурсида аз соҳибшон мегирем. ани қада нархи мошина мега 60000 сомонӣ гуфтаестем бо арзон мешавад яъне мошинхари конкретна бошӣ мега бародар омода аз пеш бин ба телефон мега савдо накунед чанд қа арзон мешава чӣ дора омода аз пеш бинем мега арзони хуб муомила карда метиҳем мега соҳибшон 60000 сомонӣ ин мошин дар тиратори душанбе қарор дорад. номерошон мегафон аст кор мекунад метавонед аз ҳамин рақамҳои дига маълумотша гирен. лайкҳои бобогитонам монед ва силкаи навори моро дар имотон ватсаптон чизи доред падиса кунед. раҳмат барои дастгирии ҳаматон. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи бародарон Toyota Camry аст ки американка соли барои 6 2010 солае ки судифирӯш бензини холияи мошин мегӯяд умуман газ часпондагӣ нест газадагӣ нест бензини холия. объём мотораш 2.5 литра коробкаш автомата системаи мошин мегӯяд тоза нахаду 4 диска 4 балонаи пачка кондитсионер электропакет магнитофон задни камера ҳамаш 100% мошин мегӯяд нахаду аст газадагӣ нест. нархи мошин мегӯяд 103000 сомонӣ аст бо арзони муомилаи хубаш дар назди капоти мошин 103000 сомонӣ нархи мошин. мошин мегӯяд американка. ин мошин дар территорияи душанбе пойтахт қарор дорад. кадоми шумо мехаред чӣ варианте ки доред номерои вавилоншо нависта аст аз ҳамин рақамҳо дига маълумотша гирем. шумо дам агарам хали реклама бошад дер накунед сурат маълумотша роя кунед. ин ҳам хел мо дар видеои оянда эълонда рекламада мегузорем. мошини фурӯшӣ ҳастаи бародарон бояд тайга аст Mercedes-Benz C-класс ки сечкаи простой соли барои 6 1994 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объём мотораш 1.8 литра неки ранги объёмни кадагиан. мошина радной краска сафеда 4 диска 4 балонаи 90% электропакет салоншам тоза скамейка магнитофон нахаду мошин радной краска сафеда 4 диска мошин 100% мега соҳибшон маълумоти пураша бо мегирен. нархи мошин бадор 33000 сомонӣ аст ки бо савдо ҳам дорад танҳо дар назди капоти мошин. ба телефон савдо накунед мега омода аз пеш бинед муомила карда метиҳем.
33000 сомонӣ аст. Ин мошинам дар Душанбе пойтахт қарор дорад. номерошо номери TCL аст, кор мекунад. метавонед ки аз ҳамин рақамҳо бештар маълумотро гирен. марамат занг занед. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Hyundai Starex ки мошини мусофиркаш соли 2006 2003 солае ки судишфурӯш дизеле. объем мотораш 1.8 литр, коробкаш механика. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега родной краска сафед, мотор мега заводской, ҳуҷҷат дорад. неки нагуфтиян чанд қа ҳуҷҷат дорад, ки ҳуҷҷат дорад. мошин мега масъала намехоҳад. 4 балон мега пачка, мотор простой, 1.8 простой мега, 4 балон пачка, 4 диска, салон ҳамаш 100%. мошин мега нахадва срочно мега сумнара кора, ба ҳамин хотир мефурӯшем. ин мошин қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ромӣ мешавад. тарафи Чапаев, тарафи Калхозуд аз Қурған болотар. Ҷалолиддини Балхӣ брадорон. нархи мошин 28000 сомонӣ аст ки бо арзон ом мешавад дар назди капоти мошин. мотор ҳуҷҷат, балон ҳамаш нав аст. мега аз пеш омода бинен, муомила карда метавем. 28000 сомонӣ. номерошон мегафон аст. марамат кадом метавон мехарен, тамос гирен. мошини фурӯшӣ аст баъдро ВАЗ 2106 аст ки соли 1984 солае ки судишфурӯш бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш простой 6 литр мега, коробкаш механика. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ВАЗ 2106 молодежни советский мошино нахаду мега соҳибшон. 4 балон мега 50%, 4 диска, магнитофон, намехе родной краска. мошин мега ҳамин хеланбошро мега, неки нахаду дар ҳолати кода мега соҳибшон. нархи мошин 4500 сомонӣ аст ки бо арзон нам мешавад. танҳо дар назди капоти мошин ба телефон савдо намешавад. аз пеш омада бинен мега, ягон сум арзон карда метиҳем. хай мошина то 3000 сомона мумкин мегирен. хай бо аниқ карда гирен. балон мега 50-60% нахаду мошин. ин мошин дар территорияи шаҳри Хуҷанд қарор дорад. кадоме шумо мехаред, марамат номерошон TCL аст. аз ҳамин рақамҳо дига маълумота гирен. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Daewoo Nexia аст ки светои сафед соли 2006 1996 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механика. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 1 сола ҳуҷҷат дорад. мошин мега мотораш 100% аст. 4 калпак, 4 балони 80%. фақат камбудиш амине ки як хадавой мекунӣ тамом. дига ҳама ҷош 100% мега. ҳуҷҷат пуҷҷат ҳамаш балон, калпак, салон ҳамаш соза. магнитофонаш кор мекунад. родной краска сафед, номеро транзит. нархи мошин мега 12000 сомонӣ аст. бо муомила мекунем ё ки ба ягон мошинои коробкаш автомат боша мега алиш мекунем. чӣ хеле ки набошад, ҳамин коробкаи мошин мега автомат боша мега алиш мешавад. кадоми сумкати мегирам муомила мешавад. ҳама ҷош 100% камбудиш амина ки хадавоиш уже безеб шуда, як хадавой мекунем мега тамом. ин мошин дар шаҳри Душанбе қарор. номерошон мегафон аст. 12000 сомонӣ. кадоми шумо мехаред, марамат тамос гирен. шумо дам агарам хали мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан бошад, ин намехе сурат маълумотро кунем, мо рекламада мемонем. ин бо 12 мошини фурӯшӣ. то видеои оянда.